ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Инак манзури шумо мегардад иқдоми навбатӣ аз мағозаи техникии Маккон ки воқеъ аст дар бозори Корвон, парковка, такхонаи анамин парковка. Биёин духтарако, тамошобинони азиз, беҳад иқдоми хуб пешниҳод шудагӣ ҳаст. Оҷма шумода пурра дар набор мефаҳмонам ки чӣ иқдом доранд ва бо чанд фоиз аксия пешниҳод шудагии ҳама намуди техника. Дер накунед духтарако, беҳад иқдоми хубай барои шумо. ҳам кредит ҳаст ва ҳам метавонед ки нақд харед. тамошобинони азиз, бори дигар мехоҳам шумода пурра суроғашона нишон диҳам. Саршавии бозори Корвон, парковка, подвалаш, ҳам парковка подвалаш биёен. Магазини рақами 6, магазини техникаи Маккон ҳаст. омада иҷада ҳамаи намуди техникара сифатҳои олиша пайдо карда метавонед. интихобшон зиёдай, гарантия доранд ҳамаш. мана бинед, ҳар он чизе ки барои хона лозим аст, техника дар иҷо пайдо карда метавонед ки сифати олӣ доранд. дӯстони азиз, аксия дар анамин кондитсионерро рафта истодай. марҳамат, каседа ки лозим аст биёен, ҳамашона арзон кардагиянд. метавонед бо ҳамроҳи хучон суҳбат кунед. рақамашона дар рӯи экран мегузорам, чизеро ки нархоша намедонед, аз худи онҳо пурсон шавед. бинед чӣ моделҳои хушрӯи микроволновка омадагиай. ҳар он нархе ки дар иҷа навистагӣ ҳаст, ино бо арзон мешаванд. мана мошинаҳои ҷомашӯӣ чанд намуд омадагӣ ҳаст, сушилкаҳо омадагӣ аст. ана ин намуд духовкаҳо, плиткаҳое ки мепурсен, ҳамаи ҳамино ҳозир бори навай метавонед бо омада худтон бинед. марҳамат, ин нархҳое ки дар ин ҷо ҳаст, албатта ки бо арзон мешаванд. аз ин нархҳо ана ин сенсорниёра бинед. бори дигар такрор мекунам ки ин мағоза сифати техникашон олияй. мана ин наша бинед, 3150 сомон. бисёр мепурсанд духтарако. ҳар намуд гӯшт қимакунакҳоям ҳаст. мана хеле ки гуфтам, ҳамаи ино бо скидкаи калон пешниҳоди шумо мешавад. ҳамашон арзон мешаванд. телевизорро ҳастай, анамин намуд чангкашакҳо ҳаст. мана бори дигар ма кондитсионеррошона нишон додан мехоҳам шумода, зеро ки ҳоло фасли гармо ки ҳаст, ҳама аз анамино мехоҳанд ки аз нархошон бохабар бошанд. бинед, 12 кубаи анамин Samsung 5300 сомон бо арзон мешавад. ана ин моделошона бинед, 9 кубаҳо ҳаст. ҳар намуде ки мехоҳен ҳаст духтарако. кубои баландам дар инҷа пайдо карда метавонен. мана брендҳои ҷаҳонӣ LG, Samsung ва дигару дигар. эра бинед, 24 куба 8400 сомон аз анамин бренд. LG бошад 18 кубаш 9100 сомон бо арзон мешавад.